Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба канали Садои Умед ва номи ман бошад Умед. тамошобинони азиз, оё шумо хоҳиши гузаштани границаро доред? Пас ба компанияи мо муроҷиат кунед. Компанияи мо шуморо мерасонад. Мошинҳои замонавӣ буда ва инчунин Wi-Fi дорад. ин компания дар ин кор чанд сол шуд кору фаъолият карда истодааст. дар гузаштани граница ва барои документҳо ба шумо кӯмак мекунад. хатти сарҳад Россия, Қазақистон ва Россия, Украина. номерҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг бизанед. тамошобинони азиз, ҳамаи шумо хоҳиш мекунам видеоро то охир тамошо кунед. ин видео барои ҳар як мусулмон зарурӣ аст. алҳол мо тафтиш карда баромадем дар дигар фирмаҳое ки мисол либосӣ мебурораанду тамоми пӯшокаву мисол патинка ҳамин чизҳоро ки мебурораанд, яъне фирмаи Ребок, фирмаи Адидас, фирмаи Нике, ҳамин чизҳо ҳар чизҳое баровардаста. дар таи патинка номи Аллоҳро нависаистанд, дар таи патинка номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нависаистанд, дар наски нависаистанд, дар ҳар як чизе ки мебуроранд дар тани ҳавай ҷолка истанд ҳамин чизҳоро. ва ман далелҳоеро ҷустуҷӯ кардам. як бародари ҳамсояватани худ аз шаҳри Узбекистон, як олиме ҳастай, ҳамина ҳамаша бо далелҳош фаҳмондагӣ ҳастай. ман видеоша мемонам ва ман каме ҳам боша тарҷума мекунам ҳамин видеоро то чени мефаҳмидагим. иншоалло ба шуморо мефаҳмеша ки ҳамин чизҳо чӣ хел ҷой метиҳанд, чӣ намуд аста. бо диққат видеоро то охир тамошо кунед. Assalomu alaykum Rasulullah. Assalatu va salam alayka ya Rasulullah. Alomati bo'lgan дар болои либосҳое ки Nike нависта шудааст, оё фурӯхтанаш ё пӯшидани ин ҷоиз аст магар? савол доданд. мо дар ин масъала аввал ҳам ҷавоб дода будем. kufr alomatlari bo'lgan Nike ва ба ҳамин монанд аломатҳои куфрдорро пӯшиданаш ҳам ва фурӯхтанаш ҳам ноҷоиз аст. xosatan Nike haqida gapiradigan bo'lsak, ман гуфтанӣ нестам ҳамон гуна аломатҳоро пӯшиданаш ноҷоиз аст. kufr alomatlari ман онҳоеро дар назар дорам ки аломатҳои ширк ва куфр дар он аст ва ин гунаҳоро пӯшиданаш ҳам ва фурӯхтанаш ҳам ноҷоиз аст. яъне Nike ин грек илоҳии ғалаба, эмблемаи Nike дар ҳамин маъно гузошта шудааст. ин ҳеҷ чиз бенизо чиз аст. bu Nike firmasini shirkatini ин ширкат ба худашон муқобил буда одамҳоро ғалаба орем гуфта ва ин номро гузоштаанд дар ин ширкат. ҳамин илоҳии ғалабаро Nike гуфта гузоштаанд. номи ин ширкат Nike. аз барои ҳамин дар тайри шиори куфр бино шудагӣ ширкат гуфта мешавад. bir shirkat deyiladi. инҳоро пӯшиданаш ҳам ноҷоиз ва фурӯхтани ин ҳам ноҷоиз аст. барое ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар оят гуфтааст. chunki Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadiki, касе шиорҳои Аллоҳро буюк бидонад, ин аз тақвои қалб аст. Allohning shiorlarini buyuklasa, аз он гуфта мешавад ки taqvosidan deydi. касе шиори куфрро буюк кунад, kufr shiorlarini buyuklasa, ин аз куфрии қалб аст. qalbning kufridan degani. куфрро буюк карда аз парчаи куфр аст. касе шиорҳои Аллоҳро буюк кард, ин аз парчаи имон аст. бисёриҳо ҳамин хел мегӯянд ки мо пӯшида мегардем ва инро буюк накардаем. пӯшида гаштан ба кори инсон ривоҷ медиҳад. ин фирма алҳол чӣ қадар буюк шуда рафта истодааст. ду се одам пӯшида гашт ва дар тамоми дунё шинохта шуданд. ҳамин аломати Nikeро пӯшида гаштӣ, ин ҳам буюк ҳисоб меравад. shu alomatni bu shuni buyukladi degani. одами мусалмон musulmon inson баъде ки дар ислом даромад, ин хел ҷоҳилатҳоро bu johiliyat обод мекардагӣ одам нашавад. bu ин одам дар таҳдиди сахт мешавад. chunki sahih hadis ин оят дар саҳеҳ Бухорӣ омадааст.
бисёриҳо буюгро намедонанд. Буюг гуфта яъне як чизи баланд бардоштанро мегӯянд, яъне бузург медонӣ ҳамон чизро, ҳамонро буюг мегӯянд. Ширкати Nike яъне ин ҳаром будааст барои мусулмонҳо пӯшидани ҳамин эмблема дар тани кадом либосҳое ки бошад, ҳамин ҳаром аст. Ин ширкат бар зидди Аллоҳ будааст. Худ дидестед мисол ин олим чӣ гуфт. Ба ҳамин сабаб шумо хоҳиш мекунем ки агар ҳамин Nike, ҳамин эмблема дар тани либосҳо ва пӯшокҳо ё патинкаҳои шумо агар бошад, аз ҳамин дигар харидорӣ накунед. Ин дар ислом ҳаром аст, барои мусулмонҳо ҳаром астанд. Инҳо зидди ислом, зидди Аллоҳ ки кор мекунанд, мо бигзор ҳамин чизҳоро истифода накунем. дӯстони азиз, агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, бигзор ҳамира ба дигар одноклассник, ба дигар сайтҳо паҳн кунед ки мисол дигар инсонҳоро аз ҳамин чизҳо хабардор бишаванд ва бибинанд ки ҳамин бадбахтҳо чӣ корҳо кардастанд. ин як бисёр аз шаҳри хитой ҳамин чизҳоро мекунанд. Мо бояд эҳтиёт кунем, ҳар як чизе ки мехарем аввал пешакӣ як тафтиш кардем. пеши видеоро тамом кардан як канали бародар бо номи Таҷик Дев. дӯстони азиз, ҳатман дар омада ба канали ҳамин бародар подписатсия кунед. ин хеле меҳнат кардест, ба наздики тамоми шаҳрҳои дунёро мегардад ва дар тамоми шаҳрҳои дунё чӣ пешравиҳое шудеста, чӣ масҷидҳои обод шудеста, ҳамагиша ин далелҳоша дида ва сиёмка карда ба мо мерасонад. ай ҳама шумо ма эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳатман бародарони азиз дар омада дар канали ҳамин бародар подписатсия кунед. ин хеле меҳнат кардеста, иншоаллоҳ видеои хуб ба мо мерасонад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои навбатӣ.